Салом программисто, марҳамат ба дарси сеюми мо дар бораи омӯзиши Python ва мо дар дарси пешина дар бораи оператори ё ин ки функсияи, аниқтараш дар бораи функсияи input гузаштагӣ будем ки ин барои дохил кардани маълумот истифода мешавад ва имрӯз боша мо қатъиш мо бо рақамҳо ва ададҳо кор мекунем ва меомӯзем ки ин мина чӣ хел қатъи ҳамин чизо кор карда мешавад вообще дар умум. Биё сар мекунем. Коди пешинаи мо ин хел буд бачаҳо. Мо нома дохил кардем ва номона печат кардем. Акнун моро мефурад ки мо возрасти худмона чоп кунем. Мо ҳаминҷода менависем age, касе намедона age ба англиси бачаҳо возраст мешавад, яъне сину сол. Age баробари ҳама хел input мегирем ва менависем сину соли худро соли давай сину сол. Сину сол. Так, ма камтарак бисёр даиш кам. Менависем сину соли худро дохил кунед. Инаи хел. Инаи хел. Хоб. Инаи хел. Print. Баъд бига шумо намед чанд сола ҳастед. Нохунака маҳкам мекунем. Age мемонем бо вергл бо ҳастед. Баъд маҳкам мекунем, хавсани маҳкам мекунем. Биё запустид мекунем ака. Ина age мо аввал мегӯяд номи худро нависед. Номи худро Амирӣ менависем. Ёки биё дапустим мо як ошно дорем Али. Сину соли худро нависед. Али чанд сола ҳай? Дапустим Али нав талабаи мактабай 17 сола. Ентра меҷахем. Салом Али, шумо 17 ҳастед. Солаша фуромӯш кардем. Инҷа менависем сола. Айсар F5 меҷахем, запустид мекунем. Али 17. Шумо 17 сола ҳастед. Бале, дуруст буровардестай. Анак моро мефурад ки мо возрастмона дохил кунем. Компютер бига ки 5 сол пас чанд сола мешавад. Грубо говоря. Барои и мо медонем ки бачаҳо мо дар рақама мисол мо агар 17 дошта бошем, мо ира просто плюс 5 мекунем. Ё плюс 6. Ҳамин ҷавобиш мебурад ки 6 сол пас ё ки 5 сол пас чанд сола, мисол 17 бикунем агар плюс 5. 5 сол пас 20 сола аст, значит мо бояд просто плюс 5 кунем ҳамин age. Биём хелш мекунем. Age бурора баъд бига ки print 5 сол пас шумо намед чанд сола нохунака маҳкам мекунем. Age плюс 5, правильно? Age возрасти хичай ва плюс 5 сола мешавед. Инам хел. Баъд маҳкам мекунем, запускат мекунем бачаҳо. Хоб, биё менависем ном Али. Сину сол 17 сола. Enter. Опа, сирх нишон дод ва ай сирх имена ай имрӯз сар карда шумо бояд ай ҳамин сирх менавиштагӣ битарсен, барое ки ин маънои хатогира дорад. Can only concatenate string to string not int. Хоб, ин гапаш барои одамое ки якин бор код навиштаанд ранги китайский метавад. Дар ки ҷое ки type error диден шумо буфаҳмед ки хатогии тип, яъне тип данных мешавад. Иҷа дар калима рақам ва скорее всего шумо калимаро қатъи рақам ҷамъ кардистен. Мисол ҳозир шумо дар савол бутанд ки як ҳарф ҷамъи рақам чанд мешавад, допустим 3 ҷамъи 5 чанд мешавад. Ту намефаҳмӣ чӣ маъни дорад савол. Не ки тира бигӯянд 10 ҷамъи 5 чанд мешавад, мегӯй 10 ҷамъи 5 15. Барои ҳамин иҷода ҳозир хатогии мо ҳамхелиш дегия. Мо age input гирифтем. Вақте ки input мегирӣ, компютер ира ҳамчун калима қабул мекунад. Даже агар рақамам боша, даже агар ададам боша, лекин компютер дар фарқ надорад, вай ҳамчун рақамеро қабул мекунад. Барои ҳамин мо иҷа int менависем бачаҳо. Пешаи int менависем. Int ай калимаи англиси integer гирифтагия, маънош целое число мешавад. Яъне адади бутун. Мо int менависем. Баъди ҳамин вақте ки запустид мекунем бачаҳо, номи худро нависед. Номи худмона менависем. Допустим, биё ба тоҷикӣ Али менависем. Сину сол 17 сола. Enter. Шумо 17 сола ҳастед, 5 сол пас шумо 22 сола мешавед. Айнан ҳамин хел кор мекунад бачаҳо int. Ва даже агар ки мо ҳозир ина биё ин кодмона комментировать мекунем, ҳамаша выделит кунем ва alt қатъи 3 рақами 3 ра меҷахем, комментировать мешавад. биё мо ҳозир дута рақама дохил мекунем. А баробари int input мегирем, b баробари int input ва ҳардуша суммашона мебарем. Хоб,
А-ро дохил кунед. баъд иҷода менависем Б-ро дохил кунед бенуқтага. баъд мо мегем print сума баробари А ҷамъи Б. ямхел F5 мекунем. А-ро нависед 10, Б-ро нависед 15. сума баробари 25. аллакай ҳарди ададҳои дохилкарагии моро сума карда ҷавобша баровардесай. инчунин мо агар сумаи амира якчанд ҷуда истифода кунем, мо метавонем ира просто ба ягон тағйирёбанда ишора кунем. А ҷамъи Б кунем ва иҷода ҳамун тағйирёбандаро нависем S. ва вақте ки запустит мекунем, мисол 10, 15, уже сумашона мебарора, лекин бо истифодаи тағйирёбанда. ин мефаҳмад ки ҳамин S маънош А ҷамъи Б-ра дора. значит А ҷамъи Б карда ҷавобша мебарора. хоб ана миҷа бачо мо именно I integer истифода мекунем. именно I integer яъне оператори ададҳои бутун. ва дилхоҳ ҷода вақте ки мо дар оянда цикл мегзарем ё ин ки сол ё ин ки количество, ҳамаи амиҳо бачо I integer истифода мекунанд. ва ба ҳамин бачо мо дарси сеюмона тамом мекунем то дарси чорум хайр.